Симои мустақили якум ток-шоу рӯбарӯ, муҳоҷирати меҳнатӣ, мушкилоти омодагӣ ба сафар ва касбҳои дар бозори меҳнат талабшаванда. Ассалому алайкум, бинандагони азизи телевизиони Симои мустақили якум. Ин ток-шоуи ҷавонон рӯбарӯ ҳаст, ки мо барои ҷавонон минбар медиҳем, то аз дастоварду мушкилоти худашон ҳарф зада бошанд. Ин минбар минбари ҷавонон аст ва имрӯз мо тасмим гирифтем, ки вобаста ба мавзӯи муҳим муҳоҷирати меҳнатӣ баҳс намоем. Аз мушкилоти омодагӣ ба сафар то касбҳои серталабу сердаромад дар муҳоҷирати меҳнатӣ сухан карда бошем. Имрӯз дар барнома донишҷӯёне аз Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ширкат меварзанд, ки замоне муҳоҷир буданд ё фурсате ба муҳоҷират рафта омаданд ва ё занҳо ё бонуҳои духтарҳое, ки оилаашон, ягон пайвандашон дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. Ва ҳамчунин дар барнома ду нафар қаҳрамоне, ки бевосита бо муҳоҷирон сару кор доранд ва худ низ як замон муҳоҷир буданд ва метавонанд, ки дар ин мавзӯъ андешаҳои таҳлилии худашона баён карда бошанд, иштирок доранд. Инҳо ҳам бошанд роҳбари ташкилоти ҷамъиятии Даҳр, журналист ва тарҷумон Масрура Сидиқова. Муаллима, шуморо хуш омадед мегӯем. Инчунин намояндаи ташкилоти ҷамъиятии Чашмаи ҳаёт Мунира Зокирова. Муаллима, хуш омадед. Ва ҳамчунин фикри ҷавононро коршиносӣ мекунанд мутахассиси ҳамин самт, сармутахассиси раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд устод Диловар Муродов. Хуш омадед. Дар минбар қарор доранд Вазира Абулфайзова ва ҳамчунин Шаҳриёр Олимов. Бачаҳои азиз, шуморо низ хуш омадед мегӯям ва бо иҷозати шумо қабл аз оғози баҳс як caption видео, видеои навори кӯтоҳ омода шудааст вобаста ба ҳамин мавзӯъ. Биёед, аз монитор онро шоҳид шавем, баъдан баҳсро оғоз кунем. Анами муҳоҷирои меҳнатие, ки барвақт баъди хатми мактаби миёна якчанд соло пеш Федератсияи Русия ё дигар давлатҳо рафтагию соҳиби касб шудагию, лекин ҳуҷҷати тасдиқкунандаи малакаи касбӣ надоранд, ҳамоно метавонанд мо муроҷиат кунанд. Дар муҳлати кӯтоҳтарин, бо нархи арзон мо шаҳодатномаошонро медиҳем. Ҷудо талабот бисёр. Он шахсоне, ки аз Россия мебиёнд ё он шахсоне, ки ба Россия мераванд, ки бонувони мо ҳамакора, чӣ хеле ки мо медонем, ҳамаи онҳо пухтупаз ва соҳаи қаннодӣ низ ҷудо нағз медонанд, онҳоро низ мо мехононем ё ин ки ба мухоҷирати меҳнатӣ ки мераванд, мо вайҳоро тайёр мекунем. Моям боварӣ ҳосил кардем, ки дар ҳақиқат ин курсҳои мо фоидаовар аст барои мухоҷироне, ки мухоҷирони меҳнатӣ ва мерафтагиҳо. Хуб, ташаккури зиёд барои таваҷҷӯҳ. Аксарияти ҷавонон сафарро барои меҳнат дар кишвари ғайр сабук мегиранд ва гумон мекунанд, ки будубош ва ҷои кор дар он ҷо бемалол аст. Аз калонсолон маслиҳат мегиранду аз ниҳодҳои кор бо муҳоҷирон кам медонанд. Таҳияи ҳуҷҷатҳои сафар низ онҳоро кам ташвиш медиҳад. Хуб, саволи асосӣ барои шумо, қаҳрамонҳои асосии барнома: ҳангоми таҳияи ҳуҷҷатҳо бештар мехоҳанд, ки аз рӯҳи ғайриқонунӣ кор гиранд бархе аз ҷавонҳои мо. Ба фикри шумо чаро чунин аст? Ба фикри шахсии ман, пеш аз ҳама тариқи ғайриқонунӣ пеш бурдани муҳоҷирати меҳнатӣ ё фаъолият намудан дар ин самт ҳам соддатар, ҳам камхарҷтар ва оқибаташ вазнинтар. Аз ин рӯ бештар ба ҳамин самт рӯ меоранд ва бисёр шикаст ҳам мехӯранд муҳоҷиратҳои меҳнатӣ. Таҷрибаи шумо чӣ гуна буд, Шаҳриёр? Таҷрибаи ман пеш аз ҳама, ҳамааш қонунӣ буданд охир. Қонунӣ. Ҳамчун меҳмон мо вориди Русия гардида даромада будем ва то андозае кам-кам мо ҳамон ба бародарон кӯмак мекардем. Шаҳди муҳоҷират ҳам чашидагӣ ҳастем. Ҳам бародароимон, лекин мисол патент ташкил мекарданд, аз қайди давлатӣ мегузаштанд, онҳо қонунӣ фаъолият мекарданд ва хушбахтона имрӯз, мисол, ё баръакс бадбахтона бошад, ба манфиати кор ҳаст, ки имрӯз ду бародари ман шаҳрвандии Русияро гирифтаанд ва барои баъзе ҳуҷҷатгузориҳо камтар содда шудааст, барои онҳо қулайтар шудааст ва фаъолияту зиндагӣ дар он ҷо хубтар аст. Ташаккур, апаи Вазира. Оилаи шумо чандин сол ҳаст, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ аст. Дар оилаи шумо вазъият чӣ гуна аст? Соли 2015 ва 2016, ки ман худ дар муҳоҷират будам, албатта мо бо қайди ба ҳуҷҷатгирӣ ба он ҷо ба кор даъват шудем, барои он ки дар он ҷо вақте ба кор мекунӣ ё кор бе қайди анамон регистрация ро то ба кор қабул намекунанд. Ва дар мобайни 3 моҳ як бор мо сарҳадро убур мекардем ва ана ҳамон бо аз нав боз ба қайд мегирифтанд. Ва ин ҳуҷҷатӣ, вақте ки шумо дар он ҷо бо аз қайди ҳуҷҷатӣ гузашта кор мекунед, яъне гӯем, як ба як дили пур кор мекунед. Вақте ки шумо ҳуҷҷат надоред, албатта, вақте ки дар корхона кофтукову тафтиш мешавад, бори гарони худи ҳамон шахс мешавад. Ташаккур. Хуб, иштирокчиён, шумо чӣ фикр доред? Аз таҷрибаи худ метавонед ҳарф занед. Меҳрангез, марҳамат, чӣ андеша аст вобаста ба суоли мазкур? Ман гуфтанӣ ҳастам, ки барои он ки оилаи ман тӯли чанд сол мешавад, падар модарам дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, аксарияти наздиконамро ман мебинам, ки онҳо ғайриқонунӣ омода мекунанд, барои он ки вақте ки онҳо қонунӣ агар тайёр кунанд документҳошона, барои вай ҳам пули маблағи зиёд расход мешавад, ҳам вақти зиёд мебуравад. Дар вақте ки онҳо ҳам расход мекунанд, ҳам вақти зиёд меравад, онҳо зиндагии худро пеш бурда наметавонанд, барои он ки агар маблаға ба документ тахкунӣ сарф кунанд, зиндагишон пеш намеравад. Барои ҳамин маҷбур мешаванд, ки аксарияташон роҳи ғайриқонуниро пеш гиранд. Барои харҷ кам шудан аст? Бале. Фаҳмо. Ҳаст боз ягон андешаи дигар? Хуб, муаллима, чун шумо худатон низ дар муҳоҷирати меҳнатӣ будед ва имрӯз мушоҳида мекунед, имрӯз дар ҳамин самт корбарӣ ҳам мекунед, вазъият чӣ гуна аст имрӯз? Бисёр ҷавонон, гуфта мумкин аст, ки ғайриқонунӣ будубош мекунанд ё ин ки кӯшиш мекунанд, ки қонунӣ будубош намоянд дар муҳоҷирати меҳнатӣ? Албатта, ҳозир чӣ хел ки гуфтанд, бисёрҳо ҳаракат мекунанд, ки ғайриқонунӣ, гумон мекунанд, ки харҷашон кам мешавад, лекин ин тавр нест. Вақте ки вориди як мамлакати бегона мешавед, бояд ҳар як шахсият худро эҳтиёт кунад. Барои ин бояд ҳар як кор бояд қонунӣ шавад. Яъне ҳозир гуфтанд, ки вақти бисёр мегузарад, ҳуҷҷатгузорӣ зиёд, ин тавр нест. Ин ҳамаш аз надонистан. Барои ҳамин вақте ки ворид мешавед, ҳамин ҳуҷҷатҳои ҳамун мамлакате ки ворид шудед, бояд тах кунед, соҳиби кор мешавед, соҳиби як маблағи муайян мешавед. Чихте ки ҳозир дар ҷомеаи мо ҳамин худаш калимаи муҳоҷир хеле сермаъмул, яъне ки бисёр мешунавем, бисёр корбарӣ мекунем. Муҳоҷирӣ ин тарсидан дар кор нест, ин аз давраҳои қадим буд. Мамлакатҳои хеле пешрафта, пешрафт ва мамлакатҳое ки тараққӣ карда истоданд, аҳолӣ кӯшиш мекунад, ки як зина ба мамлакате ки тараққиаш бештар аст, он ҷо ҳиҷрат кунад. Ин ба рушди қувваи истеҳсолӣ мебиёрад, аз худ кардани заминҳои нав, омӯзиши забон, урфу одат, ин як рушди ҳар як шахсият. Вақте ки муҳоҷират ҳамин хел шуд, ки бо сабабҳои оилавӣ ман сафари Русия кардам, вақте ки бояд бармегаштам, бо сабабҳои маъмул сарҳадҳо маҳкам шуданд, маҷбуран ман мондам онҷо. Вақте ки мондам, фикри як кори карданро кардам, то як маблағе ба даст орам. Ҳама корҳоро аз рӯи қонунгузории ҳамон Русия иҷро намудам. Ва як чӣ гуфтанӣ ба ҷавонон, ки вақте ки сафари муҳоҷирӣ карданӣ мешавед, мехоҳед, ки як маблағи муайян оред, аввал ин маблағҳоро барои баландбардоштани дониши худ, яъне сарф кунед. Вобаста ба тавсияҳо ҳоло боз бармегардем, ҳоло ман боз ба шумо сухан медиҳам. Ташаккури зиёд. Хуб, муаллима Сидиқова, шумо чӣ назар доред? Шумо ҳам мушоҳида мекунед, шояд сафар кардаед. Шумо чӣ андеша доред вобаста ба ҳамин суол? Ман фикр мекунам, ки ман низ худ соли гузашта ба кишвари Русия се маротиба сафар кардам. Албатта, ҳозир бисёр касон фикр мекунанд, ки агар ба таври регистрация накарда, яъне ба таври ноқонунӣ ҳуҷҷат кунем, агар чӣ хеле ки муаллима гуфтанд, маблағи кофӣ мемонаду барои муҳоҷир осон не. Вақте ки ба ягон давлат сафар мекунед, одам ба назди худ мақсад мемонад. Муҳоҷират, шахсоне ки аз Тоҷикистон ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, якум мақсадашон ин беҳтар гардондани зиндагии худ. Барои ҳамин баробари донистани қонунгузориҳои давлати худамон, баробари донистани ҳуқуқи худамон, баробари риоя кардани урфу одат, расму оини худамон, мо бояд он давлате ки сафар мекунем, он халқе ки рӯбарӯ мешавем, ба ҷо биёрем ҳам қонунгузориҳои онҳоя, ҳам расму оиношона, баробари ин боз забонашонам донистанамон. Ташаккури зиёд. Бале, ҳоло мо вобаста ба суолҳое ки бояд чӣ кор кунем, ҳатман ки бармегардем. Устод, инҷо қаҳрамонҳо андешаашонро гуфтанд, иштирокчиён низ гуфтанд ва инҷо ду нафар қаҳрамони дохили студия мегӯянд, ки бештар мушоҳида мешавад, ки ғайриқонунӣ будубош мекунанд. Ва шумо чӣ гуна назар доред ба ин суол? Ва суоли махсуси ман барои шумо ҳамин гуна буд, ки чаро имрӯз мардум аз ҳамин андешаи муроҷиат ба ниҳодҳои дахлдор, гуфтан мумкин аст, ки ё даст мекашанд, ё камтар муроҷиат мекунанд, ё ин ки андешаи ман ғалат аст? Дуруст аст. Бисёр андешаҳои хеле зиёд дар бораи умуман мафҳуми муҳоҷират ё ки калимаи муҳоҷират. Муҳоҷират кардан ин ҳиҷрат кардан аз як минтақа ба минтақаи дигар аст ва муҳоҷират боз паҳлӯҳои худ, яъне категорияҳои худро дорад, ки ҳозир аз ҳама маъмултарин ин муҳоҷирати меҳнатӣ аст. Барои муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ё ки чӣ хеле ки Ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли пас аз пошхӯрии ҷумҳуриҳои пасошӯравӣ, яъне Иттиҳоди СССР ба истилоҳи русӣ, аз соли 1991 шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳ ба сӯи барои беҳтар гардондани сатҳи зиндагӣ, сатҳи некуаҳволии худ ба Федератсияи Русия, яъне ки яке аз давлатҳои қабулкунандаи муҳоҷирати меҳнатӣ аз ҷониби мисол шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ин Федератсияи Русия аст, ки аз рӯи омор нигоҳ кунем, имрӯз 91,6% муҳоҷирони меҳнатии мо дар давлати Федератсияи Русия ҳастанд. Ва чӣ хеле ки ҳозир инҷо ҷавонон ё ки коршиносони барнома оиди яъне дағалона вайрон кардан ё ки қоидаи будубошро риоя накардан, албатта, ин бисёр то солҳои 2015 ин чизҳо бисёр мушоҳида мешуд. Пас аз соли 2015, ки Федератсияи Русия қонунгузории худро рӯз аз рӯз қоидаҳои будубошро тағйиру илова дароварда истодааст ва дар сарҳадҳои қаламрави тамоми Федератсияи Русия ба таври автоматикунонӣ, яъне худкор, аллакай насб карда шудааст, ки ҳар як шаҳрванде ки вуруду, яъне дохил ва берун мешавад, дар он ҷо аллакай сабт мегардад ва ҳар як қонуншикании онҳо ба таври автоматикӣ, яъне ба таври худкор, аллакай манъи вуруд ё ки даромад баромади ин шаҳрванд мумкин ҳаст ё нест, аллакай дар он ҷо сабт мешавад ва маълум мешавад, ба базаи махзани ягонаи маълумоти манъшудагон аллакай ворид мегардад. Мақсади муҳоҷират, чӣ хеле ки муаллима гуфтанд, вақте ки шумо аз як давлат ба як давлати дигар меред, мақсади асосиро, агар муҳоҷирати меҳнатӣ бошад, бояд мақсади кор, агар меҳмонӣ бошад, мақсади меҳмонӣ, агар ба таври сафари хизматӣ бошад, хизматӣ, сайёҳӣ бошад, сайёҳӣ, илм ё дониш омӯхтан бошад, бояд дар он ҷо қайд карда шавад. Ва ҳар як ин мақсади асосие ки дар он ҷо дарҷ мегардаду шумо ҳамон мақсад ки сафар мекунед, аллакай тибқи қонунгузории давлати қабулкунанда, яъне пешниҳоди ҳуҷҷатҳо, яъне ҳуҷҷатнигорӣ, ҳуҷҷатгузорӣ ба ҳар хел. Агар муҳоҷирати меҳнатӣ бошад, бояд шумо аллакай мақсади сафар, яъне кор. Вақте ки шумо аллакай мақсади сафар кор буд, шумо бояд аллакай дар давоми 15 рӯз барои гирифтани патент ҳуҷҷатҳои гирифтани патент пас аз гирифтани қайди муваққатӣ пешниҳод карда бошед. Ва имрӯз ин чӣ хеле ки ҳозир ҷавоноям гуфтанд, ки вай барои камтар харҷ кардани маблағ, ин чиз аллакай ҳозир нишондиҳанд, ин нишондодҳо аллакай нест, ин чизҳо аллакай аз байн рафтагӣ аст. Чунки дар вақте агар дар меҳмонӣ даромада вай муҳоҷир ё ки шаҳрванд кор кунад, дар вақти баромадан аллакай вай манъи вуруд мешавад дар давоми 3 сол. Масалан, агар ман тӯли 3 моҳ барои меҳмонӣ даромада бошаму, масалан, ғайриқонунӣ, агар, масалан, рустӣ гуфтан мумкин аст, ки агар бо андешаи худамон халқ кардагем, рустӣ кор кунам, масалан, дар муҳоҷират бештар ин чизро халтура мегӯянд, ба корҳои, масалан, халтура мегӯянд, ки кор кунам ва баъдан Ҳамчун, масалан, сайёҳ ё ин ки ҳамчун меҳмон гашта бароям, агар қонунгузорӣ маро, масалан, мамнун Шумо агар вақте ки шумо ҳамчун меҳмон даромадагӣ бошед, шумо метавонед давоми 90 рӯз будубош кунед, аз ин зиёд карда наметавонед. Вақте ки дар давоме ки ҳамин 90 рӯз агар шумо ғайриқонунӣ фаъолият кунед, яъне ҳамчун меҳнат ё ки кор ва фаъолият кунед, агар шумо дар дасти ягон мақомоти дахлдор, агар дар вақти пурсиш ё санҷиш агар дар ҳамон рӯбарӯ нашавед, ин аллакай шумо метавонед ҳамчун меҳмон дар давоми аллакай рӯзи 89-ум шумо бояд тарки ҳамон давра кунед. Вақте ки шумо аллакай аз ҳамин рӯзи муқарраршуда аллакай шумо гузарондед, аллакай 91, 92 рӯз, шумо вақти аллакай буромадан, аллакай шумо ба таври худкор ба рӯйхати манъшудагон ворид мегардед дар давоми 3 сол. Ине ки аз вайрон, дағалона вайрон намудани қоидаҳои будубоши ҳар як шаҳрванд. Шаҳрвандон ҳамин чизҳоро намедонанд. Чӣ хеле ки шумо ҳозир ба ман гуфтед, ки барои чӣ ба мақомотҳои дахлдор муроҷиат намекунанд, ки дар тамоми шаҳр ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон шӯъбаи бахшии хадамоти муҳоҷират ҳаст, ҳамарӯза нуқтаҳои қабул ва маслиҳатдиҳӣ ҳаст. Ҳар сол мо аз ҷониби Вазорати меҳнат, аз ҷониби худи Раёсату хадамот, аз ҷониби консулгарии сафоратхонаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия бо теъдоди зиёда аз 50 000 дона дар як сол варақа, буклетҳо яъне паҳн мекунем. Дар он ҷо қадам ба қадам муҳоҷири меҳнатӣ аз куҷо ба куҷо ё ки муҳоҷири меҳнатие ки нав ба сафар мебурад, дар он ҷо аллакай чӣ хел рафта дастур ҳаст, ки ба куҷо равад, ба куҷо муроҷиат кунад, ё ки бе ягон миёнаравҳо вай бояд кори фаъолияти худро қонунӣ гардонад. Вақте ки бо миёнарав шуд, аллакай бо дигар мақсадҳо ҳаст ва аллакай онҳо метавонанд ба дигар роҳҳо, ба дигар қонуншикниҳо кунанд. Чунки ҳозир дар замони муосири имрӯза аллакай ба савдои одамон гирифтор шудан ё ки гирифтани шиносномаи худ, додани шиносномаи худ, ҳамаи ҳамин мақсадҳо дар ҳамон буклети брошюраҳо насб карда шудааст, дар он ҷо оварда шудааст. Мо хоҳиш мекунам, ки он шаҳрвандоне ки пеш аз сафар ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, ҳама рӯза телефонҳои боварӣ ҳаст. Худи раёсат дар тамоми ҷумҳурӣ нуқтаи қабули маслиҳатдиҳӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ аст, метавонанд муроҷиат кунанд. Бале, ройгон аст. Метавонанд ҳолати боши худро дар он ҷо санҷида гиранд, чунки рӯи махсуси маълумоти имрӯза то давоми охири соли 2020 зиёда 162 000 нафар шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар махсини маълумот беруншудагон ҳастанд. Аз ин онҳо намедонанд. Чӣ хеле ки ман дар боло қайд кардам, ки ба таври худкор онҳо аллакай ба махсини маълумоти манъшудагон огоҳ накарда, барои ки онҳо аллакай худ намедонанд. Барои ҳамин пеш аз рафтан бояд санҷанд, чунки ҳозир хай мо тариқи Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон махсус ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардааст, ки онҳое ки аллакай манъи вуруд шуданд, аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Русия вақте ки чипта мехаранд, дар ҳолати манъи вуруди онҳо аз ҳамин худи фурудгоҳҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне муайян шуданд, чиптии онҳо, маблағи чиптии онҳо баргардонда мешавад. Ин беҳтар аст нисбат ба оне ки он ҷо равану баъдан баргарданд. Саволе доранд Меҳрангез барои шумо, марҳамат. Хоҳиш мекунам, кӯтоҳ суол ва кӯтоҳ ҷавоб. Шумо қайд кардед, ки ин қадар шароитҳо барои муҳоҷират рафтан шумо фароҳам овардитон. Барои чӣ сабаб чист, ки аксарияти мардуми мо муроҷиат намекунанд ва ғайриқонунӣ кор мекунанд, дар ҳолате ки ин қадар шароити хуб ҳаст? Мардум чаро тафаккури муроҷиат ба мардум нест? Албатта, нисбати солҳои пешин муроҷиат хеле зиёд аст. Амарӯза чӣ хеле ки мо ҳар рӯз дар нуқтаи қабул ва маслиҳатдиҳӣ ё ки тибқи нақшаҳои ҳафтина, моҳонаи худ мекунем, зиёда аз дар як рӯз зиёда аз 1000, 1200 нафар дар тамоми шаҳр, ноҳия, вилоят аллакай муроҷиат мекунанд. Аз инҳо зиёда аз бисёри ҷавонон ҳастанд. Мо аллакай тариқи васоити ахбори омма ба сайтҳои худ, ки дар сайтҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст, аллакай дар он ҷо ҳаст, метавонанд дар портали онлайнии худи хадамоти муҳоҷират, ки ба Муҳоҷир инфо ном дорад, метавонанд дар он ҷо ба тамоми намуди қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунгузории Федератсияи Русия саволу ҷавоб ба таври онлайнӣ мутахассисон метавонанд ҷавоб аз хонашон нишаста ҷавоб гиранд. Фаҳмо. Бинандагони азиз, моро тарк насозед, мо пас аз бахши реклама бармегардем. Бинандагони азиз, шумо токшои ҷавонон рӯбарӯро шоҳид ҳастед, ки мо барои ҷавонон минбар медиҳем, то аз дастоварду мушкилоти худ ҳарф зада бошанд. Ва имрӯз мо аз мушкилоти муҳоҷирати меҳнатӣ, мушкилоти сафар то касбҳои сердаромад дар он ҷо баҳс карда истодем. Биёед, савол ба ҳардуи шумо ин гуна аст: Ҳоло ҳам мешавад мушоҳида. Инҷо, масалан, дар боло ишорае рафт, устод ишора карданд, ки, масалан, гуфта мумкин аст, ки ба онҳое ҳуҷҷатҳояшонро бовар мекунанд ё одамрабоӣ гуфтан ё чизи дигар, ба онҳое, масалан, ҳуҷҷатҳояшонро бовар мекунанд, ки намешиносанд, ба қавле, масалан, ё ин ки бо маблағи кам ваъда медиҳанд, ки ҳуҷҷатҳояшро тахт карда медиҳад, ё ин ки дуруст карда медиҳад, ё ин ки, намедонам, вид на жительство гирифта медиҳад, ё ин ки шиносномаи Русияро гирифта медиҳад ва ғайра ва ҳоказо. Хеле зиёд ҳолатҳое ҳаст, ки шаҳрвандон, гуфта мумкин аст, ки надониста пул бовар мекунанд, ҳуҷҷат бовар мекунанд. Ҳамин гуна ҳолатҳо чаро ҳамин гуна аст? Чаро то ҳол, масалан, ин гуна ҳолатҳоро мо рӯбарӯ мешавем? Шумо чӣ фикр доред, масалан? Ман фикр мекунам, ки ҳар як одам, ки ба муҳоҷират рафт, бояд ки ҳамон, ба гуфти ҳамон, қонуну ҳуқуқи худро донад ва як кас пеш аз он ки муроҷиат кунад, бигзор худаш равад. Ман ки худам ҳамроҳи фарзандам будам, ҳамон ба вақти ба қайд мегирифтам, ҳар фарзандам, ҳамин чор фарзандам гирифта мерафтам, аз қайд мегузарам, ба он ки боварӣ кунам, ки маро аз қайд гузарониданд. Ва вақте ки сарҳадро убур мекардам, ҳастанд нафароне буданд, ки маблағ мегирифтанду ҳуҷҷатро мебурданд ва меоварданд, гӯё ки ӯ сарҳадро убур кардааст, ки дар ҳақиқат ӯ убур кардагӣ мӯҳр зада меоварданд. Бале, ман худам мерафтам. Ҳами дар ҳамон як сол, ки дар ҳамон ҷо будам, чор бор сарҳадро убур кардам, худам рафтам. Вақте ки фарзандам ба мактаб дохил карданӣ шудам, ба он низ қайди нав дар лозим шуд, онро ҳамроҳи худ гирифта рафтам. Мо бояд ки ба ҳамон чи худ боварӣ кунем, ки аз ҳамон қайд гузаштем. Чӣ лозим ба як кис дигар маблағ додан, вақте ки ӯ мебарад, шояд ба доми фиреб афтем, шояд ки дубора зиёд маблағ сарф кунем. Бигзор ҳар як одам худаш аз ҳамон қайд гузарад, ба бовари худаш ба роҳи фиребам дохил намешавад, ба мушкилиам дучор намешавад. Сараввал ин пеш аз ҳама ба он асос аст, ки муҳоҷирони меҳнатии мо, онҳое ки ин корро мекунанд, пеш аз ҳама забони русиро намедонанд, агар дар Федератсияи Русия бошанд, ва баъзан қоидаҳои будубоши, чӣ хеле ки устод гуфтанд, будубоши он кишварро намедонанд. Аз ҳамин сабаб ба ҳамин хел, мисол, шахсиятҳо бовар мекунанд. Нафарони чашми кордон дар дохили нохунага гӯё муроҷиат мекунанд, гӯё. Бовар мекунанд ва дар охир пушаймон ҳам мешаванд, бисёриҳо, бисёри пушаймон мешаванд. Ва боз сабаби дигар, чӣ хеле ки, мисол, мо муҳоҷирони меҳнатӣ, мисол, саволҷавоб мекунем ё худамо рафтем, дидем, дар он ҷо маблағ ёфтан ҳам осон нест. Онҳо фикр мекунанд, фарз кардем, ҳамон шахсиятҳо маблағҳои ночизро пешниҳод мекунанд. Агар мақомотҳои дахлдор, агар барои онҳо, фарз кардем, барои як тахт кардем патент, фарз кардем, 10 000 рубл талаб кунанд, оное ки, мисол, фарз кардем, посредник ҳастанд ё, мисол, миёнарав ҳастанд, онҳо мегӯянд: мо не, ман 10 000 не, 8000 барои ман кун, маблағ диҳ, ман худам мебарам, ҳа, ҳамин патентро гирифта метиҳам, мегӯянд. Ва дар ин ҳолат онҳо фикр мекунанд, ки 2000 рубл фоида мекунанд дар ин сурат ва ба ҳамин шахсиятҳо бовар мекунанд. Якумаш баҳонаи иқтисодӣ, дуюмаш надонистани қонун ё забон. Ё забон. Фаҳмо, ман шуморо фаҳмидам, ташаккур. Хуб, бачаҳо, ҳаст ягон андеша? Ки чӣ мегӯяд? Меҳрангез, ҳаст ягон андеша? Ман ин аз бесаводии он шахсон дарак медиҳад, ки Камсаводӣ. Камсаводии онҳо дарак медиҳад, барои он ки онҳо намедонанд чӣ кор кунанд, барои ҳамин ба дигар шахсон боварӣ мекунанд. Ва дар ин ҷо бо ҳамон шахсоне, ки ба дигар одамон бовар мекунанд, лекин ба мақомотҳои дахлдори худ бовар намекунанд. Сабаб чӣ бошад, ки ба мақомот бовар намекунанд, лекин ба як шахсони бегуна бовар мекунанд? Фаҳмо. Инро албатта аз коршиносон мепурсем. Муаллима, чӣ гуна ҳолатҳоро шумо мушоҳида кардед? Оё ҳамин гуна аст воқеан? Бале, як хусусият ё хосияти халқи мо ҳамин ки метарсанд худашон ба ҳамон мақомотҳо раванд, метарсанд ҳуҷҷатҳояшонро ба ҳамон ҷое ки лозим аст баранд. Албатта, миёнрав меёванд. Ин аввалин ваи як ваи мо анамин аст, ки барои чӣ худашон муроҷиат намекунанд. Агар ки худашон ҳар якта ҳуҷҷатҳои худашонро худашон тахт кунанд, худашон раванд, ҳама корро ёд мегиранд. Барои ин як тарс, ба фикрам. Барои ман гуфтане, ки аз муҳоҷират натарсед, ба пеш равед. Ман чанд ҷавонои муваффақ, хеле муваффақро дидам, ки онҳо муҳоҷир буданд, лекин ҳамин хел ҳозир сатҳи баланд барасиданд, ки ман фақат ба ҷавонон мегӯям: ана ба онҳо нигаред, онҳо ҳам аз зинаҳои паст сар карданд. Чӣ хеле ки ҳамин дар пештар истеҳсолотам аз зинаҳои хеле ну паст, ночиз сар мекарданд, то директорои генералӣ рафта мерасиданд. Барои ҳамин аз ин чиз натарсидан дар кор. Албатта, дар муҳоҷират низ мувофиқ шудан мумкин, агар дар ваи худатон кор кунед, натарсед. Ман фақат ҳаминро мегӯям. Як савол доштам. Ба коршинос. Ташаккур, марҳамат. Ман мехостам пурсам, ки вақте ки ба муҳоҷират мераванд барои Корёбӣ, маблағёбӣ, албатта, миёнравро истифода мебарам. Фақат мо ҳамеша ҳамин хел ки миёнравонро истифода мебарем. Ман мехостам аз шумо пурсам, ки ҳамин ҳолатҳо ҳастми, ки ба шумоён муроҷиат кунанд оиди ёфти ҷои корӣ ва дар ин самт чӣ хел корҳо мешавад? Бале, албатта, ин яке аз вазифаҳои хадамоти муҳоҷират ҳаст, ки масалан ин чизро назорат кунанд. Албатта, ҳамин гуна муроҷиат? Албатта, пеш аз сафар он шаҳрвандоне ки, албатта, муҳоҷират ба таври инфиродӣ аст, ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ба дилхоҳ давлати худ, давлате ки ҳозир мо бо бераводид, яъне байни давлатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистону Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Қазоқистон, ки давлати бераводид ҳастем ва метавонем озодона дар давоми чӣ қадар муҳлат ё ки фурсат кору фаъолият намоем. Ва аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон субъектҳои хоҷагидоре, ки дар хориҷа бо кор таъмин мекунанд, албатта, се субъекти хоҷагидор ҳаст дар ҳудуди вилояти Суғд, ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистонро метавонад дар Федератсияи Русия бо кор таъмин кунад. Маркази машваратӣ, муассисаи давлатии марказии машваратии омодагӣ пеш аз сафар ба муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Хуҷанд, филиали муассисаи давлатии агентӣ бо кор таъминкунӣ дар хориҷа дар шаҳри Хуҷанд фаъолият доранд, ки ҳама рӯза шаҳрвандон муроҷиат мекунанд ва дар давоми 3 моҳа аллакай аз ҷониби шаҳрвандони Тоҷикистон, аз ҷониби ҳамин субъектҳо ва муассисаҳои давлатӣ зиёда аз 800 нафар, дар 600 нафари, 630 нафари онҳо дар Федератсияи Русия ва боқимонда дар давлатҳои Латвию Аврупо бо кор таъмин карданд. Онҳо аллакай аз қонунгузорӣ, ҳуҷҷатгузории онҳо аз худи ҳамин вай мутахассисони соҳа тайёр карда, бо ҷои кор таъмин, шарту шароитҳои ба онҳо мувофиқ, маблағи маошҳои мувофиқ, албатта, ҳастанд. Ва имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаракат кардааст, ки теъдоди субъектҳои хоҷагидоре, ки яъне ба таври қонунӣ, бе ягон қонуншиканию вай ба Федератсияи Русия ки ба дигар давлатҳо, имрӯз аллакай аз ҷониби Вазорати меҳнат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои бо кор таъмин кардани шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба давлатҳои Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ корбарӣ рафта истодааст. Ва аз ҷониби маркази машваратии омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Хуҷанд бо мусоидати Раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистонро таъмин намудан ба давлатҳои Аврупо корбарӣ шуда истодааст, аллакай ба қайдгирӣ рафта истодааст. Онҳо метавонанд муроҷиат кунанд, ба қайд гиранд, ба давлатҳои дилхоҳи Аврупо сафар карда. Ташаккур. Ҳамин ҷо якта муаммо ҳаст. Қабл аз омодагӣ ба ҳамин мавзӯъ ман аз чанд нафар муҳоҷирон нест, чун оилаи худамо ҳаст, чанд нафар аз пайвандо ҳаст, замоне ман худам муҳоҷир будам, пурсон шудам ҳамин мавзӯъро ҳангоми бозомӯзӣ. Як мушкилӣ ҳаст. Вақте ки ман суол кардам, ки чаро, масалан, нафароне ки кор надоранд, ба ниҳодҳое ки дахлдор ҳастанду дар Федератсияи Русия ҳам ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳам ҳастанд, бо кор таъмин мекунанд, муроҷиат намекунем, гуфта ман муроҷиат агар пурсам, мегӯянд, ки коре ки онҳо пешниҳод мекунанд, маошаш кам аст нисбат ба коре ки мо худамон ба воситаи посредник, яъне миёнарав, меёбем, маошаш камтар аст. Оё ҳамин гуна аст воқеан? Албатта, инҷо як чизро бояд мо қайд кунем, ки онҳо, онҳое ки маошро аз 40 000 рубли русӣ пешниҳод мекунанд, ҳозир ҳастанд ҳамин корфармоҳои аз Федератсияи Русия, дар худи ҳамин ду ширкати Федератсияи Русия дар вилояти Суғд қарор доранд, маоши онҳо аз 40 000 сомон оғоз мешавад. Яъне ҷои хоб ройгон, пардохти ҳуҷҷатгузорӣ, патент 3 моҳи аввал ройгон, як вақт хӯроки гарм ройгон. Агар ҳозир муҳоҷири меҳнатии мо ё ки шаҳрванд, мо бисёр ҳамин чизро мефаҳмонем, ва бурдани, яъне нархи чипта ҳам аз ҳисоби корфармо то он даме ки вай дар як вақт кор карда, баъд шартномаро қатъ мекунад. Не, пардохт мекунад маблағи чиптаи сафарро. Ва агар ҳар яке ҳаминро ҳисоб кунед ё ки он чизе ки шумо пеш қайд кардед, ҳар агар ҳаминро ҳисоб кунед, ҳардаш баробар мешавад. Лекин намефаҳманд шаҳрвандони ҷумҳурӣ, мегӯяд ки мана ҳамин хел шароит ҳаст, ҳамин хел ҳаст, мана ҳамин маблағ, боз ҳамон маблағе ки ту кор мекунӣ, мерасад ба ҳамон 65 то 70 ҳазоре ки ту онҷо пешниҳод мекунанд. Ҳамон 70 вақте ки пешниҳод мекунад ба муассисаи миёнаравҳо ё ки худашон пештара кор мекарданд, ҳамон 70 ҳазоре ки пардохт мекунад, аллакай 30-32 ҳазори вай барои ҷои хоб, барои гирифтани ҳуҷҷатгузорӣ, патент мемонад, бо ҳамон 40 000, не, 38 000, 38 000 рубли. Боз ҳамон мешавад. Ва барои бинандагони азиз ман як нуқтаро низ қайд кардане ҳастам, ки ман чӣ хеле ки гуфтам, худи ман низ дар муҳоҷират будам, қариб 2 сол муҳоҷирати меҳнатӣ буд, дар муҳоҷирати меҳнатӣ фаъолият кардам. Бояд як чизро низ гӯем, ки мо фақат аз камбудӣ гуфтем. Албатта, ҳастанд муҳоҷирони хеле муваффақе, ки худи ҳамон мизбонҳои ҳамон давлатро, агар Федератсияи Русия бошад, русҳоро кор мефармоянд. Масалан, ҳастанд нафароне ки Тиҷорати бузург доранд дар сатҳи давлатӣ, дар сатҳи бонк, дар бисёр, масалан, касбу корҳое ки хеле пешрафта ҳаст, масалан, кор мекунанд албатта. Аммо манзур аз мушкилот гуфтан ҳам каме ҳам бошад маслиҳат додан ё гуфти муаллима камтар ҳам бошад маърифати ҳуқуқии ана ҳамон нафаронро бедор кардан ё ки баланд кардан аст. Барои ҳамин ҳам мо танҳо барои ҳамин мо аз камбудӣ гуфта истодаем, чун аз ютуб моро мебинанд, баъд моро муҳоҷирони меҳнатӣ, бародарони мо маҳкум ҳам накунанд, ки масалан дар ватан истода ҷор зада истоданд. Албатта, манзур аз камбудӣ гуфтан барои пешрафти худамон мусоидат кардан аст, танҳо ҳамин. Хуб, қисмати паҳлӯи дуюми барномаро оғоз мекунем ва суоли ман барои шумо ин гуна аст, ки ба фикри шумо касбу корҳои сердаромад, серталабот дар муҳоҷирати меҳнатӣ кадом аст имрӯз? Касби сердаромад, вақте ки шумо забонро медонед ва он ҷо рафта муошират карда метавонед, албатта, онҳо аввал барои ба симо ҳам нигоҳ мекунанд, симои шахс, ба забон гап задан ва сухангӯии шумо нигоҳ мекунанд ва худи онҳо метавонанд, ки шуморо ба кор қабул кунанд. Вақте ки ман дар он ҷо рафтам ба муҳоҷират, аввал ба кофтани кор хело мушкилӣ кашидам, барои он ки ман аллакай дар он ҷо 3 моҳ қарор доштам ва бояд ки сарҳадро убур мекардам, ба ман маблағ лозим буд ва ман дар як ресторан, гӯем, дар ҳайси косиби табақшу 8 рӯз кор кардам, барои он ки ҳамон маблағиро кор кунам, ки аз сарҳад убур кунам. Ва баъд аз он, вақте ки дар роҳ омадам, мардеро дидам, ки дар он ҷо гуфт, аз ман пурсид: «Ту тоҷик?» Гуфтам: «Бале». «Аз кадом минтақа?» Гуфтам, ки аз вилояти Суғд. Гуфт: «Дар куҷо кор мекунӣ?» Гуфтам, ки дар ҳамон ресторан дегу табақ мешавам. Баъд гуфт, ки тамоми мардуме, ки аз вилояти Суғд ҳастанд, ҷойҳои баланд кор мекунанд, ту магар ягон камбудӣ дорӣ, ки дегу коси табақ мешавӣ? Ва ҳамин гап барои ман таъсир кард ва ман аз паи кори дигар шудам. Ва дар он ҷо як питсерия буд, ки дар он ҷо ба ҳайси кассир ба кор қабул мекарданд ва рафтам, дар он ҷо кор кардам. Ҳам барои худ чойпулӣ кор мекардам, ҳам дар он ҷо истода бо маблағи хуб, гӯем, таъмин мешудам. Ва аз ин Бале, ҳам хӯроки бепул, ҳам соати қулай буд ва ҳам дар он ҷо автобуси ройгон буд, ки аз ҳамон минтақае, ки ман зиндагӣ мекардам, бо ҳамон маркази савдо бурда моро мерасонд. Ва ин чӣ буд? Донистани забон, донистани ҳуқуқ ва аз уҳдаи кор баромадан. Фаҳмо, ташаккур. Шаҳриёр, шумо чӣ мегӯед? Чӣ аз касби сердаромад имрӯз аз пайвандонатон, дӯстонатон таҷрибаашон гуфта? Аз онҳое ки, мисол, барои мо ҳарф мезанам вобаста ба касбҳои сердаромад, ин сараввал, чӣ хеле ки гуфтам, вобаста агар ки забонро донистӣ, ҳуқуқи худатро донистӣ, худатро ҳимоя карда тавонистӣ, касбҳо бисёр ҳастанд ва, мисол, онҳо ҳам сердаромад ҳастанд, ҳам барои будубоштон қулайтар аст. Фарз кардем, мисол, барои мард бошад, мисол, парикмахер, яъне сартарош ё ки кафшергар, ин касбҳое ки бисёр сердаромад ҳастанд. Боз шахсиятҳое ҳастанд, ки, мисол, дар ошхона ҳамчун ошпаз кор мекунанд ё ки пешхизмат шуда кор мекунанд. Онҳо даромадҳои беҳад хуб ба даст меоранд ва то андозае дар он ҷо, мисол, соҳиби манзили худ мегарданд ё ки мошини худ мегарданд. Хуллас, ҷои кори хуб мекардам. Ташаккур, бале, фаҳмидем. Марҳамат, Паришо. Ҳамаи касбҳо албатта хуб ҳастанд, яъне ки аввал, яъне ки ба дигар давлат вақте ки сафар кардем, агар мо, яъне ки бо донистани ҳамун забон агар муваффақ бошем, ҳам метавонем, ки ба ҳамун касбҳое ки мо мехоҳем ҳамун корро оғоз кунем, ба он касбҳо даромада кор кардан метавонем. Аммо имрӯз мардуми мо, яъне ки бисёртар ба сохтмон рӯ оварданд ва шахсоне ки ба ҳамун дигар давлат, яъне ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд, дар аввал ҳамун касби сохтмонро ба пеш меоранд. Хуб, устод, марҳамат, шумо чӣ фикр доред вобаста ба ҳамин андешаҳое, ки ҷавонҳо гуфтанд? Аслан, бахшиш, устод, муаллимҳои азиз, агар шумо ягон андеша дошта бошед, қаблан бояд барои шумо огузор кунам. Марҳамат, аз кӣ оғоз мекунед? Ҳозир оиди талабот ба кор ман мехоҳам барои чӣ талаботи зиёд барои кор барои занҳо дар, ман ҳозир мегӯям, Федератсияи Русия дар соҳаи хизматрасонӣ, нигоҳбини кӯдак, нигоҳбини дармондагон, ошпаз, боғбон, ороиши рӯи ҳавлӣ бисёр талабот зиёд аст. Дар ҳамин ҷо ҳам гуфтанӣ, ки бисёр ҷавонои мо дар ин соҳаҳо кор мекунанд ва вақте ки ҳамин корҳои худашонро хеле хуб медонанд, метавонанд ба маоши баланд таъмин шаванд. Яъне дар сектори хусусии Русияи Федератсия ба ин коркунон хеле талаботи зиёд аст, вале барои ба ин корҳо рафта тавонистан бояд онҳо як омодагӣ дошта бошанд. Ман ҳозир аз фурсат истифода бурда мехоҳам, Масрурахон як лоиҳае тайёр карданд, ки аллакай метавонанд муҳоҷиронро омода сохта, бо чунин корҳое, ки дар он ҷо одоби муошират, донистани забон, урфу одат, ҳамаи ин лозим аст, тайёр карда фиристода метавонам. Мехоҳам камтар дар бораи ҳамин лоиҳашон, агар мумкин бошад, гап занам. Раҳмат. Як вай мактаб ташкил кардодем, мактабе, ки ҷавонон, духтарон ва он хоҳишмандоне, ки синнашон аз 18 солу боло, барои муҳоҷират тайёр мекунад. Чӣ хел? Якум, мана инҷа ҳозир савол доданд, ки чӣ ба мақомотҳо муроҷиат намекунад. Ин аз надонистане, ки муроҷиат кардан дар кор. Яъне ин ки якум, мо маълумот медиҳем. Дуюм, мо вайҳо ва касбу ҳунарҳое, ки аз соҳаи хизматрасонӣ ҳасту хеле серталабот ҳаст дар муҳоҷиратҳои меҳнатӣ ҳама кишварҳо, ҳамун касбҳое меомӯзем. Курсҳои омӯзишӣ. Сеюм, унҷа ба ҳуқуқшиносо кор мекунанд, қонунгузориҳои ҳама давлатҳо меомӯзонанд, равоншиносон кор мекунанд, барои ин ки равониам тайёр кардан дар кор муҳоҷиратҳои моя, муҳоҷирони моя. Ҳамин хел як мактаб кушосодем. На, марҳамат, муроҷиат кунедтон, мо тайёр кӯмак кардан ба. Бале, ташаккур. Ин албатта бо дарёфти ҷои кори доимии оянда ки ин курс ташкил шудааст. Ин курсҳо маблағаш гарон аст ё ин ки чӣ гуна аст? Аввалин чизе, ки ба сари тоҷик меояд, чӣ қадар пул мепурсанд аст. Барои ҳамин манзури, масалан, гуфтан мумкин аст. Албатта. Мақсад беҳтар кардани Салимҷон, масалан, шумо ҳамтун худатон ба ягон ҳунара омӯзед, бепул намеомӯзед. Албатта, албатта. Он курсҳое, ки ҳунар меомӯзем, пулаки аст. Дастрас ё ин ки қимат, ё ин ки не? Дастрас, дастрас, лекин он маслиҳатҳое, ки медиҳем, он тренингҳое, ки мегузарем, 2 рӯза, як рӯза тренингҳое, ки мегузарем, ҳамаш ройгон аст. Лекин мо бо ҳамун сомонаҳо, бо ҳамун сарчашмаҳое, ки кордеҳ ҳастанд аз дигар давлатҳо, ҳамкорӣ карда, ҳатман ҷои кори доимиам таъмин мекунем. Ташаккур, саломат бошед. Устод, марҳамат, дар хулосаи андешаи мо дар ҳамин мавзӯи, дар мавзӯи касбҳои сердаромад дар муҳоҷират аз шумо аст, марҳамат. Албатта, бисёр касбҳо ҳастанд. Ҳамин касбҳо, онҳое ки он шаҳрванде, ки соҳиби касби, умуман касби худ аст, касби худро дӯст медорад ва дар ҳамин соҳа кор карда истодааст, албатта, метавонад дар ҳамун соҳа бо ҳамун худи касби худ муваффақ бошад ва сердаромад бошад барои худ. Хеле ки ман дар боло қайд кардам, онҳое ки мана бародари азизам хеле гуфтанд, ки он ки омӯхта омӯхта аллакай мутахассиси яке аз баландсоҳаи ҳамун касбу ҳамун кор шудаастанд, хоҳ дар соҳаи сохтмон бошад, хоҳ дар соҳаи савдо, хоҳ дар соҳаи саноат. Ҳозир муҳоҷирони мо дар тамоми соҳаҳо кор карда истодаанд. Хеле ки шумо худи шумо ҳам қайд кардед, аллакай имрӯз зиёда аз 250 нафар шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, муҳоҷирони муваффақ, соҳибкорон, ҳамватанони бурунмарзии мо дар Федератсияи Русия қарор доранд, ки онҳо аллакай ҳамчун ҳамватани бурунмарзӣ барои саҳми худро гузоштан дар Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳм гузошта истоданд ва онҳо аллакай метавонанд бо кушодани ширкатҳои калонтарини худ, метавонанд, хеле ки шумо гуфтед, ҳам шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам шаҳрвандони ба ғайр аз русҳо ё ки дигар шаҳрвандони дигар давлатҳоро аллакай бо кор таъмин кардагӣ бошанд. Ва онҳое ки метавонанд, касбу кор надоранд, метавонанд муроҷиат кунанд ба шӯъбаи бахшҳои хадамоти муҳоҷират ё ки ба шӯъбаҳои Агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар тамоми манотиқи вилоят ва маркази таълимии калонсолон ҳаст, ки шаҳодатномакунии малакаҳои касбӣ аз рӯи барномаи мусоидат ба шуғли аҳолӣ ройгон аст. Ташаккур. Ҳоло вобаста ба маслиҳатҳо боз бармегардем, устод. Ташаккури зиёд. Дӯстони азиз, биёед як наворро шоҳид мешавем, ки бевосита як нафар қаҳрамони мо аз худи муҳоҷирати меҳнатӣ, ки тӯли 8 сол аст, ки он ҷо будубош мекунад ва фаъолият мекунад. Мо суол кардем, ки касбҳои серталабот имрӯз аз нуқтаи назари шумо чи аст ва чӣ тавсияҳо медиҳед ба он ҷавонҳое, ки нав рафтанӣ ҳастанд. Биёед, андешаи он нафарро аз монитор шоҳид мешавем, боз идома хоҳем дод. Ман худам дар шаҳри Русия 8 сол аст, ки зиндагӣ ва кору фаъолият мебарам. Ман дар тӯли 8 сол бо бисёр касбҳо машғул шудам. Масалан, ронандаи таксиам будам, бисёр фирмаву заводҳо, дар бисёр фирмаву заводҳо кор кардам, дар клининг кор кардам, дар гипермаркетҳо кор кардам, бо бизнес ҳам машғул шудам, сохтмончигӣ ҳам кардам. Аз ҳамин сабаб гуфта метавонам, ки дар шаҳри Русия касбҳои серталаботтарин программистӣ, яъне барномасозӣ, бухгалтерӣ. Маркетолог, дизайнерӣ, инженерӣ, психологӣ, тарҷумони забонҳои хориҷа, англисиву немисиву хитоиву ва дигар забонҳо. Ман ба ҷавонҳое, ки нияти сафар ба Федератсияи Русия доранд, якчанд тавсиятҳо дорам, ки якчанд маслиҳатҳо дорам. Пеш аз омадан чизи асоситарин забон. Безабон ҳеҷ касем. Забон каму кам бошад ҳам урфу одат, асосан забони ин давлатро мо бояд донем. Безабон мо азоб мекашем. Бисёр хуб мешуд, ки касе онҳоро пешвоз мегирифт. Ва дар охир як бори дигар гуфтанӣ ҳастам, ки асосан забон. Шумо бояд забони русиро хуб донед. Ташаккури зиёд барои таваҷҷӯҳ. Яъне маълум мешавад, ки аз нақли Шаҳзодҷон маълум мешавад, ки аз рӯи ихтисос ҳам кор кардан мумкин аст. Вақте ки барномасоз, вақте ки дизайнер, вақте ки масалан тарроҳ, вақте ки масалан намедонам касбҳои муосиртаринро номбар карда истодаасту агар тоҷикҳо ҳамин гуна кор кунанд, яъне мо метавонем, ки на танҳо фақат дар сохтмон муваффақ бошем, яъне аз рӯи натарсида рафта, аз рӯи ихтисосамон, аз рӯи дипломе ки дорем ҳам кор карданамон, кор ёфтанамон мумкин аст. Пас хуб, иштирокчиёни азиз, қаҳрамонҳои азиз, дар интиҳо дар гуфта мумкин аст, ки зовияи андешаҳои Шаҳзод, агар шумо ҳам барои муҳоҷирон, барои он ҷавононе, ки нав сафар карданӣ ҳастанд, шояд бори аввал, шояд бори дуввум, намедонам, чӣ маслиҳатҳо, тавсияҳо агар бошад, мешунавем. Марҳамат. Пеш аз оне ки муҳоҷир бояд сафар кунанд, аввалан забонро донанд, чӣ хеле ки бародар қайд намуданд. Новобаста аз оне ки он Федератсияи Русия аст ё Ҷумҳурии Қазоқистон аст ё дигар давлатҳои аврупоӣ ё ки амрикоӣ ҳаст, сараввал забон омӯзанд, баъд ба ҳадде ки мехоҳанд ё аз он зовияе ки тасаввур мекарданд болотар муваффақ шаванд. Нафарҳое ҳастанд, ки мисол бо донистани забон, бо донистани мисол касбу кори муайян, яъне дониши хуби мисол чӣ гӯям аҳамият дошта ба ҷомеа тавонистанд муваффақ шаванд ва бисёртар мехостам ба ҳамон сохтмон рӯ наоранд. Фаҳмидам, ташаккур, Шаҳриёр. Ба ғайр аз донистани забон, чӣ хел ки гуфта гузаштанд, онҳо метавонанд курсҳои омӯзиширо гузаранд. Ба ғайр аз он ки онҳо маълумоти олӣ доранд, забонро медонанд, мо намедонем, ки дар муҳоҷират моро чӣ интизор аст. Мумкин мо бо ҳамон касби худ ёфта натавонем ҳамон кори чии худро ва бигзор аз курсҳои иловагӣ омӯзанд. Ба ғайр аз он ки маълумоти касбӣ гирифтанд, боз ягон касби дигарро омӯзанд ва барои ҳама чиз омода бошанд. Ташаккур. Хоҳиш мекунам, ҳама ки нафаре ки андеша дорад, кӯтоҳ кӯтоҳ биёед, аввал донишҳоро мефаҳмем. Марҳамат, Мерангез. Ман тавсия медиҳам, ки ҳуқуқи худро донанд ва ҳимояи ҳуқуқи худро ҳама ҷо, дар ҳама ҷо ҳуқуқи худро ҳимоя кунанд. Ҳамон курсҳои омӯзишӣ ки ҳаст, чӣ хел ки Маъсура Сидиқова пешниҳод карданд, дар ҳамон ҷо ҳам ҳуқуқшинос, ҳам равоншинос, ҳам касбомӯз ҳаст. Вақте ки он курсҳоро ки мегузаранд, албатта метавонанд, ки бо маърифати ҳуқуқияшон боло мешавад. Бале. Фаҳмо. Ман илова карданиам, ки ба ғайр аз омӯзондани ҳунар, мо ки маркази таълимӣ, маркази забономӯзӣ дорем, якчанд забонҳо, забони чинӣ, забони русӣ, забони англисӣ низ ба онҳо омӯхта мешавад бо хоҳиши худи ҳамин нафароне, ки ҳамин курсҳоро мегузаранд. Ташаккур. Хуб, марҳамат. Ман як чиз илова кардан ҳастам. Инҷо ки гап дар сари ҷавонҳо рафт, он нафароне ки оиладор шуда, баъдан оилаи худашонро партофта ба муҳоҷират мераванд, ҳаминро ба инобат гиранд, ки падару модари ман тӯли чанд вақт мешавад, ки дар муҳоҷират ҳастанд ва ин барои мо душвор аст. Моро аз ҷиҳати моддӣ таъмин мекунанд ҳамашро, аммо аз ҷиҳати маънавӣ мо азоб мекашем. Ҳозир ман барои хоҳаронам ҳам падар ҳастам, ҳам модар ва ин чиз барои ман мушкил аст. Зуд зуд омода раванд гуфтанӣ ҳастед шумо. Фақат зиндагӣ танҳо аз маблағ иборат нест. Ташаккур. Шумо ҳам чӣ гуфтанӣ будед, чӣ тавсия доштед? Хуб, марҳамат, шуморо мешунавем. Тавсияи ман ба муҳоҷирон ҳамин ки мисол ба муҳоҷират мо фақат ба Русия меравем ва худи русҳо ҳам ба муҳоҷират мераванд ба давлатҳои Аврупо. Ҳозир аз сабаби санксия ва хеле чизҳо русҳо ҳамун ба муҳоҷират нарафта истоданд ба тарафҳои Германия ва дигар давлатҳо. Тавсияи ман ҳамин ки на фақат ба давлати Русия, ба давлатҳои Германия, давлатҳои Корея ва дигар давлатҳо раванд, ки унҷо маошаш аз Русия болотар аст. Яъне маблағҳои бисёр ба даст меорем. Бале, ташаккур, муаллима, марҳамат. Ҳотамҷон, андеша доред шумо? Баъд аз муаллима ба шумо медиҳам. Ман ба ҷавонони имрӯза тавсия доданӣ ҳастам, ки дониш омӯзед, ҳунар омӯзед. Як ҷо шунида будам, ба ман ин суханҳо хеле маъқул шуд, чунки мо аҷдодони хеле бузург дорем. Ҳозир номбар намекунем, ҳамаи мо медонем. Ман гуфтане, ки маро аҷдод аз айём наменолид, вале имрӯз менолам зи худ ман, чӯ дар торикии хираи шам зи ман бисёр медиду ман кам. Яъне чӣ? Мо ҳама шароитро дорем, ки дониш омӯзем, забон омӯзем, муваффақ бошем. Муваффақ бошед. Ташаккури зиёд, саломат бошед, сипос, марҳамат. Чуноне ки аҷдодони мо гуфтанд, ба ҳар як одам 40 ҳунар кам аст. Ман ба ҳамин муҳоҷирон гуфтаниам, ки чӣ қадаре ки кор аз дасташон меояд, метавонанд, ва аввалаш ин забономӯзӣ аст, ки ман тӯли 3 моҳ дар Русия будам, дидам, бародаронамро дидам, дигар мардумро дидам, дар мағозаҳо кор мекунанд, дар сохтмон электрик шуда дар он ҷо кор мекунанд. Аввал ин забон, забонро донӣ, ҳамаи корро карда мешавад дар ҳама ҷо, на дар Россия, балки дар дигар давлатҳо кор ёфтан мумкин аст. Бале, ташаккур. Парвизшоҳ, кӯтоҳ, хоҳиш мекунам. Мо бояд сафар намоем ва чунки сафар вақте ки менамоем, яъне ки ҷаҳонбинии мо васеъ мегардад. Вақте ки ҷаҳонбинии мо васеъ шуд, яъне ки мо дигар бародарони худро ба он ҷо мебарем ва яъне ки ба ҳамун корҳои хуб, яъне ки медиҳем, месупорем. Бале, талқин мекунем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Хулосаи суҳбати имрӯзаи мо аз шумо, устод, марҳамат, чӣ тавсияҳо медиҳед шумо? Бисёр баҳсҳои ҷолибам шуд. Дар ин ҷо баъзе мушкилотие, ки умуман худи муҳоҷири меҳнатӣ, онҳое ки дар он ҷо буданд, аз мушкилиҳо ё ки аз кадом намуди хизматрасониҳо ё ки ба куҷо муроҷиат кардан, инҷо баҳсу мунозира шуд. Албатта, ин ҳамаш дуруст аст, як ҷои муҳими худро дорад ҳам. Он чӣ хеле ки аз як чизро қайд кунам, ки чӣ хеле ки коршинос не, аз муҳоҷири меҳнатӣ гуфтанд, қаҳрамони барномаи имрӯзии рӯбарӯ, оиди ихтисосе, ки мисол шумо агар донишгоҳро хатм карда, қонунгузории Федератсияи Русия, агар шумо шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон бошед, ихтисос дар корхонаи давлатӣ ё ки дигар ниҳодҳо, агар шумо шаҳрвандии Федератсияи Русияро дошта бошед, ба кор қабул намекунанд. Барои ҳамин ин як мушкили дигар аст. Лекин мутахассисҳои бисёр баландсоҳаи мо бисёр дорем. Ба ҳамин хотир ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт, ки мактабҳои русиро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон боз намояд дар чор минтақаи кишвар, ва аллакай инҳо метавонанд бо хатм кардани ин муассисаҳои таълимӣ ва дохил шудан ба донишгоҳҳои Федератсияи Русия, аллакай метавонанд ба тамоми ниҳодҳо яке мутахассиси соҳаи худи аллакай дар ҳамон тамоми корхонаҳои ҳам давлатӣ, сиёсию ҷамъиятӣ метавонанд кор кунанд. Ва онҳое ки имрӯз донишгоҳи славянии Тоҷикистону Русияро хатм карданд, онҳо бемалол метавонанд дар тамом соҳа кор ва фаъолият намоянд. Ва имрӯза барнома, чӣ хеле ки шумо дар боло ё ки дар охир дар аз рӯи гуфту шунидҳои баҳсу мунозираи имрӯза ҷавонон ё ки донишҷӯён, муҳоҷирати меҳнатӣ албатта паҳлӯҳои манфию мусбию баробарӣ нобаробарии худро дорад ва муҳоҷирати меҳнатӣ ҳамарӯза ҳаст. Ва хушбахтона муҳоҷирати меҳнатӣ имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як раванди танзимшаванда аст. Албатта, рафту омаду, яъне дар куҷо қарор доштану, яъне мушкилоту донистани забону таъриху урфу одату баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию маърифати фарҳангии ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар зери, яъне таъсири ё ки дар зери мафҳуми ниҳодҳои зарурӣ ҳаст. Ва онҳое ки метавонанд бори аввал ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд, ман тавсия медиҳам, ки албатта пеш аз сафар ба шӯъбаи бахшии хадамоти муҳоҷират муроҷиат намоянд. Пеш аз сафар маслиҳати ҳуқуқӣ, маслиҳатҳои маърифатӣ, ба куҷо сафар намудан, ба кӣ муроҷиат намудан, ё ки дар Федератсияи Русия пеш аз онҳое ки агар пешвоз гиранд аз ҷониби хешу табор ё ки наздикон, беҳтар аст. Агар пешвоз нагиранд, дар он ҷо гуфта шудааст, ки ба куҷо бояд аввал муроҷиат кунанд. Ман миннатдории худро ба коршиносон, кормандон, донишҷӯён ва умуман ба ширкати телевизионии Симои мустақил, ки ҳамарӯза яке баъзе масъалаҳои мубрами рӯзро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё ки дар телевизион ба саҳми тамошобинон мерасонанд, миннатдории худро мерасонанд. Бисёр барномаҳо бояд барномаҳои ҷолиб дар бораи ҳар як мавзӯъҳо бисёртар шавад ва коршиносони баландсоҳа мо ҳамавақт тайёр ҳастем, ки яъне барои пешрафту баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, маърифати фарҳангии шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон омода ҳастем барои пешбурди кор ба муҳоҷири меҳнатӣ. Саломат бошед. Ташаккур, ки мавқеи баланди шаҳрвандӣ доред. Ҳар як ин ташаккур барои ҳар як иштирокчӣ. Яъне ба ин ҷо омода сухан кардан ҳамин мавқеи шаҳрвандии мо аст, ки мо иҷро карда истодем. Ташаккури, дӯстони азиз. Мақсад аз таҳияи ин мавзӯъ боз ҳам ҳамон сатҳи зиндагии мо соддатар буданаш, осонтар буданаш ва дар маҷмӯъ мо муваффақ шудана мо аст. Он тавсияҳое, ки ҳам қаҳрамонҳои дохилӣ, ҳам аз берун барои мо доданд, ҳам коршиносон доданд, фикр, умед мекунам, ки ба инобат мегиред. Шояд ки шумо барои маслиҳат ниёзе надоред ва шуморо ба он ҷо нафаре интизор ҳаст, яъне падаратон, пайвандатон. Аммо агар бори аввал муроҷиат сафар карда истодаед, шумо агар муроҷиат кардед ба ниҳодҳои дахлдор, ки барои шумо тавсияҳои ройгон медиҳанд, фикр мекунам, ки ҳамагӣ бо сарфа кардани чанд соати вақти худ маълумотҳои заруриро ба даст меоред ва гуфта мумкин аст, ки барои шумо зарар намекунад. Ҳатто масалан дар тайёра худро масалан чӣ гуна бояд ки мо танзим кунем, чӣ кор кунем, оддитарин мисолҳое ҳаст, ки масалан инсон метавонад, ки дар вақти сафар, дар вақти таҷриба гирифтан барои худаш масалан гуфта мумкин аст, ки омӯзад. Аз ин нуқтаи назар мо умед мекунем, ки муваффақ мешавед. Мо бо мавзӯъҳои дигар дар барномаи «Рӯбарӯ» бармегардем ва дар интиҳо мегӯям, ки масъалаи забондонии муҳоҷирон воқеан ҳам ин як баҳси дигар ҳаст, ки мо ваъда медиҳем барои бинандагон, ки мо як барномаи дигар таҳия мекунем вобаста ба чӣ гуна забон омӯзем, умуман дар сатҳи забонзонии муҳоҷирон. Муҳоҷирон гуфта, одатан мо муҳоҷирони меҳнатиро манзури мо аст. Албатта, як барномаи дигар барои шумо таҳия хоҳем кард ва моро интизор бошед. Хайр, худоҳофиз.